диққат, диққат, диққат. Нашунидам, нагӯед. Нафаҳмидам, нагӯед. ҳафтаномаи зан ва мард ва азу продакшн барои муаррифии санъату фарҳанги миллӣ тасмим гирифтанд озмунеро таҳти унвони биё ситора шав ташкил ва пешкаши шумо созанд. онҳое ки ҳунари хуби овозхонӣ ва навозандагӣ доранд метавонанд дар озмуни мо иштирокчӣ шаванд. бояд гуфт ки довталабон аз синни 7 то 30 сола қабул карда мешаванд. онҳое ки тариқи телефонҳои боварӣ ба мо занг мезананд ва худро номнавис мекунанд бо дастгирии азу продакшн ва ҳафтаномаи зан ва мард ҳамаи шуморо мо наворбардорӣ мекунем. таронахонӣ навозандагиатонро ва дар саҳифаҳои хеш гузошта манзури тамошобин месозем. бояд гуфт дӯстони азизи ман ки ғолибонро танҳо халқ мардум ва тамошобинон интихоб мекунанд. аз миёни зиёда аз намедонам 100 ё 200 нафар довталаб мо танҳо 3 нафарро ғолиб эълон мекунем. ҳамчунин тамошобинони иззатманд, ғолибонро аз ҷониби азу продакшн ва ҳафтаномаи зан ва мард як таронаи комил яъне оҳанг, сухан, такмил, клипи беҳтарин дар пеш аст. яъне ки тӯҳфаи мо барои ғолибони озмуни биё ситора шав. моро ҳамсафар бошед, дастгирӣ кунед ба саҳифаи азу продакшн ва ҳафтаномаи зан ва мард обуна шавед ва шарҳ нависондан, лайк мондан ва зангуларо фаромӯш накунед. ғолибият ба даст овардани довталабони озмуни биё ситора шав дар дасти шумост. пас дастгирӣ кунед онҳоеро ки мехоҳанд ситора шаванд.